ё иҷозатнома таксӣ меронанд, қад намоянд. Касе ки қонунӣ кору фаъолият мекунад ба ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки омаден ва баъди 3 моҳ худрои бор. ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. боз як маҳдудиятҳои нави дигар дар як шаҳри Русия барои шаҳрвандони Осиёи марказӣ ба маълумоти шумо мерасонем. Агар ҳамин нафарҳое ки маро тамошо кардесен бихоҳем ки махсусан канали маро дастгирӣ кунен, комментарияи видеоро бинен, номери WhatsApp закрепит кардагиай, дар телефон сохраниташ кунен ва дар WhatsAppаш салом бинависонен. Барои шумо 27 дона падаркаҳои аҷоибот мондагиай. Як дастгирӣ тамом, бародарои азиз. мавзӯи асосии имрӯзаи мо муҳоҷирони тоҷикро аз рондани таксӣ дар як вилояти Русия боз маҳрум карданд. чихеле ки мо шумо медонем, аллакай дар чандин шаҳрҳои Федератсияи Русия маҳдудиятҳо ворид карданд барои кору фаъолият кардани муҳоҷирон. муҳоҷирони чанд кишвари Осиёи марказӣ аз ҷумла муҳоҷирони тоҷик аз ҳаққи кор дар ширкатҳои таксӣ ва гирифтани мошин ба иҷора дар вилояти Ленингради Русия маҳрум шуданд. Ба навиштаи хабаргузории давлатии ТАСС, қарори манъи рондани таксӣ фақат ба шаҳрвандони Узбекистон, Тоҷикистон, Молдова ва Озарбойҷон дахл дошта, ба шаҳрвандони кишварҳои узви Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё, Арманистон, Қазоқистон, Беларусия рабт надорад. раиси кумитаи кор дар вилояти Ленинград мегӯяд, ширкатҳо ва соҳибкорони инфиродӣ дар соҳаи хадамоти таксӣ вазифадоранд, ки дар 3 моҳ қарордоди худро бо хориҷиёне ки бо патент ё иҷозатнома таксӣ меронанд, қад намоянд. яъне ки раиси кумитаи кор дар Ленинград ба ҳамун ширкатҳое ки мошин метиҳад барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон гуфтанд ки то муддати 3 моҳ шартномаҳои худшона қад бигардонанд. идоф чихеле ки мебинем, на танҳо шаҳрвандони тоҷик, балки шаҳрвандони Узбекистон ва Молдоваву Озарбойҷон ҳам низ аз ин қарори нав бигем бояд хотиррасон шаванд ва ба ин шаҳрвандорам ин қарори нав тааллуқ дорад. ногуфтанам оне ки аллакай аз 10 шаҳри Федератсияи Русия зиёд шид ки кору фаъолият кардани муҳоҷирора ба ҳайси ронандаву таксӣ, ба ҳайси дар соҳаи тиб ва маориф кору фаъолиятшона аллакай пурра манъ карданд. хоб, тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. агар ягон нафари шумо бихоҳед фаҳмидан ки аз Россия запрет дорен ё ин ки не, рақамҳое ки дар рӯи экран мебурояд дар WhatsApp танҳо бинависонед, проверка карда ҷавобша барои шумо мегӯяд. Саид нависондай: бародар, касоне ки патент қатъи кор мекунанд, баъд аз Россия баромаданаш чанд қад баъд бояд Россия бидроянд, яъне чанд моҳ пас бояд дар Тоҷикистон истанд. касе ки қонунӣ кору фаъолият мекунад ба ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки омаден, вақти дилхоҳтон бо абрад нарафта метонед. як каси дигар нависонда: якаи Сорбон: ман нав патент кардам 2024, метавонам 2025 кардам. бале, агар ки просрочени надошта бошед ягонта ва трудовой договори шумо боша официални, боз метавонед ки дальши патент кардан бигиред. як каси дигар нависондае ки баъди 3 моҳ гуфтанд метавонӣ дохил шавӣ. ман метавонам. баъди 3 моҳ пас нафарҳое метавонанд ба Россия ворид шаванд ки айни ҳол мигратсиони картаи гости доранд ва аз Россия берун мебироянд, 3 моҳ пас ҳаққи ворид шидан доранд. ғаффоров нависондае: ассалому алайкум. савол: картаи Сбербанк ма маҳкам кардам, дар ҳисобаш 200 000 рубл дорад, ҳамура надодестиян, ягон роҳ дорад? агар ки худтон заграница бошен, дар Федератсияи Русия над бошен, метавонед ки ба воситаи давернас равон кардан аз ба ҷои шумо ягон каси дигар рафта ба ҳамун банки Сбербанк муроҷиат кунад ва маблағи шуморо снимат карда метиҳанд. мо дар ин мушкилӣ худмон як вақт дучор шуда будем ва шукри худованд ки ба ҳамин воситаи давернас равон кардан кормона ҳал кардем. Самиров нависондай: акаи Сорбон бародар, қатъи ҳамин хабарҳои бемаънид дар баъд мон зади бовар кун. агар нафарҳое ки ба ҳамин фикр ақидаи ту розӣ бошанд, пускай дигар видеоҳои маро тамошо накунанд. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, дар мигратсионка мо работа кардем, патент накардам, срокаш буд ношида, бибром чӣ хеле мешида бошад, ягон проблема мешида бошад. вақте ки мигратсиони картаи работа дорен, шумо уҳдадор ҳастед ки патент бикунед ва дар таможни контрол аз шумо агар ҳуҷҷат талаб накунанд, ягон мушкилӣ намешавад.
як кас нависондай ассалому алайкум акаи Сорбон. Оилаҳои муҳоҷироро намедуроранд меган ростае. ин чиз ҳозираш дар пешниҳод шудагиай ва дар оянда мумкин қувваи қонунии худша пайдо кунад. Молик нависондай ассалому алайкум бародар. Регистратсия дорум. Тоҷикистон равон намешавад. 3 моҳ пас биён бо. Агар гости бошӣ метавонӣ дар Тоҷикистон 3 моҳ бести ва баъди 3 моҳ худроӣ бо. Як кас нависондае ки брат дар як сол як бор гости даромада мешавад. Агар ки як бор гости дароӣ, деюнбора работа даромада мешавад ё ин ки не. Ҳозир дар як сол 2 маротиба мешавад гости даромада. Яъне 3 моҳ пас бигем агар 2 маротиба мешавад ва дар оянда ҳамира 1 маротиба мекунанд. Агар ки шумо ҳозир гости бошен буброен аз Россия баъди 3 моҳ ҳамчун мигратсиони картаи работа гирифта метавонед роид. Як кас нависондае ки салом алайкум акаи Сорбон. Мешавад видваренияро ҳуй карда. Бо роҳи пул буген агар не, мутаассифона ягон роҳи ҳуй кардан надорад. Мирбобоевна нависондай ассалому алайкум бародарҷон. Дар бораи частни мигратсиони гап занем. мо дар бораи частни, дар бораи гости, дар бораи ҳамаш гап задем ки агар шумо далши бихоҳен дар Россия бимонен, бояд ки як бор аз Россия берун буброен, 3 моҳ бестен дар дигар ҷо ва аз сари нав мигратсиони картаи работа гирифта баъдан ҳаққи 1 сол истодан дорем. Ба воситае ки ҳуҷҷатотона торӣ мекунен, патент мегирен, регистратсия мекунен ва трудовой договор мекунен. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи иловагӣ бошад, дар комментария бинависонед. То видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шумора нигаҳбон бошад.